2 феврали соли 2021 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади иштирок дар иди садаи ниёгон, таъсиси боғҳои нав, мулоқоту суҳбат бо сокинони вилоят, ифтитоҳи як қатор иншооти ҷашнӣ ба ифтихори иди бузурги миллӣ сисолагии истиқлоли давлатӣ ба вилояти Суғд ташриф оварданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода истиқбол гирифт. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ба ифтихори истиқболи сазовор аз ҷашни бузурги миллӣ сисолагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои бунёдкорӣ вусъат гирифта тадбирҳои ободонӣ амалӣ мешавад. бо таваҷҷӯҳи доимии роҳбарияти давлату ҳукумати Тоҷикистон соҳаҳои гуногуни иқтисодӣ иҷтимоӣ рушд меёбанд. баргузории чорабиниҳо бахшида ба ҷашни сада ва оғози иқдому амалҳои нави созандагӣ бо иштироки сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон асоси боз як марҳилаи пешрафт дар вилоят мегардад. 2 феврал сафари кории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вилояти Суғд аз шаҳри Хуҷанд оғоз гардид. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар минтақаи саноатии шимолу шарқии шаҳри Хуҷанд ба фаъолияти корхонаи нави истеҳсоли маргарин ва равғани зарди ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Субҳи Заррин ва коргоҳи замонавии истеҳсоли гӯшти паррандаи фабрикаи мурғпарварии Назар ки ҳарду ҳам аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Каромат Назарова бо харҷи зиёда аз 5 миллион сомонӣ бунёд карда шудааст, оғози расмӣ бахшиданд. зимни боздид аз раванди истеҳсоли маргарин ва равғани зард ба сарвари давлат иттилоъ дода шуд ки коргоҳи мазкур дар асоси технологияи муосири соҳавии ширкатҳои бонуфузи кишварҳои пешрафтаи Аврупо фаъолият намуда. ҳадафи муассис таъмини бозори дохилӣ бо ин ду навъи маҳсулот ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ мебошад. дар коргоҳи нав дар як сол дар маҷмӯъ 360 тонна маргарин ва равғани зард истеҳсол мегардад ки бо нишони молии Субҳи Заррин дар банду басти ҷолиб мутобиқ ба стандарту сифати сатҳи байналмилалӣ ба бозори истеъмолӣ пешниҳод карда мешавад. дар ин коргоҳ аслан 10 намуди маргарин ва равғани зард аз 150 грамм то 10 кило истеҳсол ва бандубаст гардида мутахассисон тариқи воситаҳои нақлиёти махсуси яхдондор маҳсулоти тайёрро ба бозорҳои шаҳру ноҳияҳои мамлакат интиқол медиҳанд. ашёи хом асосан аз корхонаҳои коркарди шири шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ва як қисмаш аз хориҷи мамлакат дастрас карда мешавад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба роҳбарияти ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Субҳи Заррин дастур доданд ки ба сифати маҳсулот таваҷҷӯҳи махсус равона намуда ҳаҷми истеҳсолотро бо дар назардошти талаботи бозори дохилӣ марҳила ба марҳила афзоиш диҳанд. иқдоми дигари соҳибкори ватанӣ ки дар доираи татбиқи ҳадафи чоруми миллӣ саноатикунонӣ бо суръати мамлакат амалӣ гардид, таъсиси фабрикаи мукаммалу меъёрии парвариши чӯҷа ва коргоҳи истеҳсоли гӯшти парҳезии парранда мебошад. бо мақсади таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти ватанӣ соли 2020 дар асоси дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Каромат Назарова дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров фабрикаи паррандапарварии Назар таъсис дода шуд ки айни замон дар он зиёда аз 30 000 сар чӯҷаи зоти бройлерӣ парвариш карда мешавад. иттилоъ дода шуд ки давоми 40-45 рӯз чӯҷаҳои зоти бройлерӣ ба ҳисоби миёна 2-2.5 килограмм вазн мегиранд ва барои забт тайёр мешаванд. дар соли равон бо бунёди боз ду иншооти дигар парвариши чӯҷа дар ин фабрикаи паррандапарварӣ ба 100 000 расонда мешавад. дар фабрикаи паррандапарварӣ ҷараёни технологӣ пурра автоматӣ буда ҳарорати дохили парваришгоҳ, тозакунии ҳаво, додани обу ғизо тавассути технологияи компютерӣ амалӣ мешаванд.
соҳибкори ватанӣ баъди бунёди фабрика азм гирифт ки истеҳсоли гӯшти паррандаро ба роҳ монад. Инак коргоҳи забҳи парранда бо фарогирии коркард ва банду баст бунёд ва мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд, ки дорои хатти технологии муосири туркӣ буда, ҳамаи марҳилаҳои истеҳсол то ба истеъмолкунанда расондани гӯшти аълосифати парранда пурра ба роҳ монда шудааст. дар коргоҳ барои қариб 50 нафар коргарону мутахассисони маҳаллӣ ҷойи нави корӣ таъсис ёфта, дар як моҳ бештар аз 100 тонна ва дар як сол зиёда аз 1200 тонна гӯшти парранда истеҳсол карда мешавад. тамоми биную иншооти махсуси соҳавӣ аз ҷумла барои забҳ, коркард, банду баст ва нигоҳдории гӯшти парҳезии парранда муҷаҳҳаз бо хату таҷҳизоти технологии муосир сохта шудааст. дар коргоҳ барои муайян намудани сифат озмоишгоҳ низ фаъолият мекунад ва аз ҷониби мутахассисон маҳсулоти тайёр бо мошинҳои махсуси яхдондор ба бозорҳои шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд, вилояти Хатлон ва шаҳри Душанбе дастрас карда мешавад. оянда бо таъмини бозори дохилӣ гӯшти парҳезии парранда бо банду басти мутобиқ ба стандартҳои ҷаҳонӣ ба кишварҳои минтақа ҳам содирот карда хоҳад шуд. дар ҳамин ҷо ҳамчунин сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз намоиши маҳсулоти коргоҳи фермаи паррандапарварии Назар дида намуда, ба сифат ва коркарди он баҳои баланд доданд ва иқдоми пешгирифтаи соҳибкоронро дар самти саҳмгузорӣ дар рушду нумӯи соҳа ибратбахш арзёбӣ карданд. таъкид шуд ки оянда бо ворид намудани хатҳои нави технологӣ дар ин ҷо аз гӯшти парранда истеҳсоли чандин намуди маҳсулот ба роҳ монда мешавад. тибқи маълумоти масъулони соҳа имрӯз дар вилояти Суғд аз шумораи умумии корхонаҳои паррандапарварӣ фаъолияти зиёда аз 20 он махсус барои истеҳсоли гӯшти парҳезии парранда равона карда шудааст. мас дастгирии давлати ҳукумат, имтиёзҳои давлатӣ ва дастури супоришҳои пешвои муаззими миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон буд, ки соҳаи паррандапарварӣ ки самти фаъолиятшон ба истеҳсоли гӯшти парранда нигоҳ шудааст, дар ҷумҳурӣ ва вахсус дар вилояти Суғд рӯй ба тараққӣ ниҳод. агар соли 2018 дар ҳудуди вилоят ҳамагӣ як адад фабрикаи паррандапарварӣ ки ба истеҳсоли гӯшти парранда фаъолият медошт, давоми солҳои 2019 соли 2020 дар вилоят 21 адад фабрикаҳои паррандапарварӣ ташкил ёфтанд ва соли 2020 аз тарафи ин корхонаҳо дар маҷмӯъ 10,000 тонна гӯшти парҳезии парранда истеҳсол карда шуд. имтиёзҳои давлатӣ дар масъалаи воридоти технологияи нав, парранда, хӯроки парранда ва имтиёзҳои андозӣ ба он оварда расонд, ки аз тарафи соҳибкорон давоми соли 2020 таҷҳизотҳои беҳтарин ворид карда шуд ва дар вилоят ва умуман дар миқдори ҷумҳурӣ бастубанди гӯшти парранда ба роҳ монда шуд. ба таъкиди коршиносони соҳа бо талошҳои пайгиронаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, имтиёзҳои пешниҳоднамудаи ҳукумати мамлакат дар самти бунёд ва ба истифода додани корхонаҳои паррандапарварӣ натиҷаҳои босамар дод ва ба рушди соҳа такони ҷиддӣ бахшид. дар натиҷаи истеҳсоли маҳсулоти ивазкунандаи воридот ба роҳ монда шуда, талаботи аҳолии ҷумҳурӣ бо маҳсулоти аълосифати ватанӣ таъмин гардид. масалан, дар соли 2020 дар мамлакат истеҳсоли гӯшти парранда нисбат ба соли 2017 4,5 баробар афзоиш ёфтааст. вай нишон дод дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон таъкид гардид. ҷиҳати расидан ба нишондодҳои аз ин ҳам бештар соҳибкорони вилояти Суғд дар оянда бо таъсиси корхонаҳои паррандапарварии нав истеҳсоли гӯшту тухмро афзоиш медиҳанд. дар идомаи сафари корӣ дар шаҳри Хуҷанд асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар минтақаи саноатии шимолу шарқӣ ба фаъолияти корхонаи нави истеҳсоли маҳсулоти ордӣ ва коркарди нон оғоз бахшиданд. корхонаи нави истеҳсолӣ дар заминаи татбиқи ҳадафи чоруми миллӣ саноатикунонӣ бо суръати мамлакат аз тарафи соҳибкори ватанӣ Ҷумъабой Абдулҳакимов бунёд гардидааст. иқтидори истеҳсолии корхона дар як моҳ аз 15 то 18 тонна маҳсулоти босифати ғизоиро дар бар мегирад. дар корхонаи нави саноатӣ 22 нафар ба кори доимӣ ҷалб гардиданд, ки аксари онҳоро занону бонувони маҳаллӣ ташкил медиҳанд.
مردمان خوشنود از آنند که با جای کاری دائمی تامین شده محصولات بامزه وطنی استحصال می‌نمایند. ما оилаи Абдулакимовро ба ифтихори ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон иқдом гирифтем, ки корхонаи нави саноатии истеҳсоли маҳсулоти ордӣ ва коргарди нонро дар шаҳри Хуҷанд таъсис диҳем. хушбахтона имрӯз корхонаи мо бо иштироки пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ифтитоҳ гардид. маҳсулоти истеҳсолкардаи мо нони хушккардашуда бо таъму лаззати хоса дорои сифати баланд ва ворид ивазкунанда мебошад. мо аз дастгириҳои ҷаноби олӣ ниҳоят сипосгузор буда оянда боз кӯшиш мекунем ки иқтидори истеҳсоли корхонаамонро зиёд намуда маҳсулоти аълосифати ватаниро истеҳсол ва ба мардум пешниҳод намоем. است که در کارخانه نوتأسیس اولا نان به شکل مخصوص و طعم خاصه پخته شده بعداً کارکرد می‌گردد که از آن 6 نامگوی محصولات باصفت با طعم‌های گوشت مرغ، قایماق، کبودی، پنیر و سیخ کباب و حسیب و ماهی استحصال می‌شوند. به سرور دولت اطلاع دادند که با مقصد استحصال محصولات وطنی به کارخانه تجهیزات معاصر از کشورهای اروپا، فدراسیون روسیه و جمهوری مردمی چین دسترس و وصل و نصب کردیده است. در خط تکنولوژی زمانوی محصولات آردی با عنصرهای ایلاوگی تا مرحله نهایی کار کرد و بندوبست می شود که آن دارای صفت بلند و جوابگو با معیارهای بین المللی می باشد. با در نظر داشت آنکه طلبگاران این نوع محصولات اکثرا کودکان و نورسان و جوانان می باشند، پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان ضمن شناسایی با فعالیت کارخانه با ترکیب و صفت آن دقت جدی ظاهر نموده مسئولان را وظیفه‌دار کردند که در روند استحصالات به صفتناکی توجه اساسی روانه نمایند. ضمناً به سرور دولت اطلاع دادند که ترکیب محصولات نانی از آرد و روغن، شیر و شکر، آب و نمک، تخم و قایماق و دیگر عنصرهای طبیعی و موادهای خوشبو کننده عبارت است. باید گفت که قبلا محصولات کارکرد شده نانی از خارج مملکت وارد میشد و ارزش گران داشت. طول سالهای اخیر با دستگیری‌های بی‌واسطه رهبریت عالی دولت و حکومت مملکت استحصال این نوع محصولات با صفت بلند به راه مانده شده به خارج کشور نیز صادرات کرده می شود که در بازار استعمالی رقابت‌پذیر است و طلبگاران زیاد دارد. پس از شناسایی با فعالیت کارخانه استحصالی محصولات آردی و کارکرد نان، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان از نمایش محصولات استحصال نموده کارگاه نوی صنعتی دیدن کردند. در همین جا با پیشوای ملت از استحصال محصولات دیگر غذایی که در نتیجه کارکرد کارتوشکای محلی استحصال می شود اطلاع دادند. گفته شد که در سیخ علاهیده تابع کارخانه مذکور کارکرد کارتوشکا به راه مانده شده است و از آن محصولات خوشصفت و بالذات آماده می گردد. در زمینه تطبیق هدف‌های سازنده و بنیادکارانه رهبریت عالی دولت و حکومت جمهوری و امتیازهای مقرر گردیده به صاحبکاران وطنی چنین کارخانه کارگاه‌های استحصالی در مملکت خصوصا در ولایت سوخت، بنیاد و مورد استفاده قرار می‌گیرند که در برابر استحصال محصولات بلندصفت وطنی جای‌های نوی کاری تأسیس یافته ساکنان زیاد به شغل دائمی جلب کرده می‌شوند. همه این تدبیرهای مهم به خاطر بلند شدن سطح زندگی اهالی روانه شده است. پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان با صاحبکار وطن دوست جهت بنیاد کارخانه نوی تولیداتی و جانبداری از سیاست پیشگرفته حکومت جمهوری تاجیکستان اظهار سپاس نموده برای باز هم افزایش دادن اقتدار استحصالی و بیشتر نمودن جایهای کاری مصلحت و توصیه‌های سودمند دادند. دوم فوریه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در منطقه صنعتی شمال و شرقی شهر خوجند با فعالیت خط نوی تکنولوژی کارکرد پیاز در جمعیت دارای مسئولیت محدود خوجند اگرو آغاز بخشیدند.
самти асосии фаъолияти ҷамъият ин коркард ва банду басти меваю сабзавот ва хушконидани он буда, васлу насби боз як хати нави иловагии қабулу коркард ва хушконидани пиёз натиҷаи амалисозии дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби соҳибкорон оид ба воридсозии таҷҳизоти пешрафта ва тавассути он васеъ намудани доираи истеҳсолӣ, зиёд кардани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти коркардшаванда аст. зимни шиносоӣ бо ҷараёни пиёзро коркард ва хушк намояд. барои ин дастгоҳу таҷҳизот аз кишварҳои Аврупо, Федератсияи Россия ва Ҷумҳурии Мардумии Чин ворид карда шуда. таҷҳизоти пиёзхушкунӣ истеҳсоли Ҳиндустон аст. ширкати ватании Хуҷанд Агро бо саҳми соҳибкорони ватанӣ дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд ширкати Аркуни Федератсияи Россия таъсис дода шудааст. барои вориду насби таҷҳизоти пиёзхушкунӣ 450 000 сомонӣ маблағҳои сармоявӣ харҷ гардиданд. 1,5 года назад, когда мы здесь были, здесь не было ничего. За год работы этого предприятия тибқи технологияҳо пиёз қабул, шуста, тоза, сара ва аз пӯст ҷудо карда шуда, вобаста ба ҳаҷму андоза реза ва дар 60 дараҷа гармӣ хушконида, бандубаст ва ба содирот омода карда мешавад. сабзавот аз ҷумла пиёз аз хоҷагиҳои деҳқониву кишоварзии минтақаҳои вилояти Суғд вобаста ба талабот харидорӣ мегардад. супориши муҳтарам ҷаноби оли он буд ки як таҷҳизоти нави барои коркарди пиёз ворид кунем ва коркарди ҳамин пиёзро ба роҳ монем. Мана мо ворид кардем, коркард карда истодем. имконияти Тоҷикистон, потенсиали Тоҷикистон хеле бисёр аст, сабзавот бисёр аст, пиёзам бисёр аст. мо харидорӣ карда ҳастем. асосан харидорӣ карда ҳастем сабзавот аз вилояти Хатлон, аноҳи Бобоҷон Ғафуров, Спитамен ва хоҷикҳои деҳқонӣ вилояти Суғд харидорӣ карда захира карда ҳастем барои солона мунтазам коркард кунем ва маҳсулоте ки мо коркард мекунем ҳамаш пурра ба содирот равона карда шудааст. бо бунёди хати нави иловагӣ шумораи кормандон дар коргоҳи Хуҷанд Агро ба 70 нафар расида, музди миёнаи маош 1500 сомониро ташкил медиҳад. кормандони мутахассисон асосан аз ҳамин маҳал буда, аксарашон аз ҳисоби занону духтарон мебошанд. сол ба сол зиёдшавии теъдоди чунин корхонаҳои соҳаи саноати сабук аз тадбирҳои судманд аст ки дар шуғулнокии аҳолӣ мусоидат менамояд. зиёда мо 20 нафар занҳои духтаро дар ҳамин корхона бо кор таъмин ҳастем. раҳмат ба ҷаноби олӣ ки ҳамеша ғамхори мо ҳастанд. мо занону духтарон ва аҳли ҳамин кормандони ҳамин корхона хеле хурсанд ҳастем ки ҷаноби олӣ бори дуюм ба корхонаи мо ташриф оварданд. бо дастгириҳои ҷаноби олӣ ҳамаи хел корхонаҳо кушода шуда истода ва мо занону духтарон бо ҷои кор таъмин гаштем. миннатдори худро ба пешвои миллат ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баён мекунем. таъкид кардан ба маврид аст ки 24 марти соли 2020 пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ифтитоҳи марҳилаи якуми истеҳсолоти ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Хуҷанд Агро иштирок намуда, оид ба васеъсозии доираи истеҳсолӣ, афзуд намудани ҳаҷми коркарди истеҳсолӣ ва ба ин васила афзоиш додани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти ниҳоӣ ба содирот нигаронда шуда дастуру супоришҳо дода буданд. корандозии хати коркарду хушкунии пиёз идомаи фаъолияти ҷамъият дар асоси дастуру супоришҳо оид ба қабулу коркарди сабзавот аз қабили сабзӣ, лаблабӯи ошӣ, кабудиҳо, каду ва сирпиёз аст. ин иқдом алҳол нахустин буда барои маҳсулоти корхона сабзавоти хушконида дар бандубасти хоса талабот дар бозори хориҷӣ, масалан Федератсияи Россия калон аст. дар асоси дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат соҳибкорону истеҳсолкунандагони вилояти Суғд ба стандарти ҷаҳонӣ мутобиқ намудани сифату таркиб, намуд, банду басту тамғагузорӣ таваҷҷӯҳ зоҳир намуда, молу маҳсулоти кишоварзиро мувофиқи талаботи бозори ҷаҳонӣ омодаву содирот менамоянд. соҳибкорони вилояти Суғд дар асоси нишондодҳои барномавии паёмҳои пешвои миллат, барномаҳои ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва бо истифода аз имтиёзу сабукиҳо ки ҳукумати ҷумҳурӣ ба рушди соҳибкории истеҳсолӣ вориди технологияҳои муосир ҷорӣ намудааст, корхонаҳои коркарди ниҳоии маҳсулоти кишоварзиро бо истифодаи технологияҳои ҷаҳонӣ таъсис медиҳанд.
иқтидорҳои сесолии вилояти суғд дар заминаи ин дастгириҳо афзоиш ёфта, саҳми соҳибкорон дар татбиқи ҳадафи чоруми миллӣ, саноатикунонӣ бо суръати кишвар назаррас арзёбӣ мегардад. дар ҳамин ҷо пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо намунаи маҳсулоти истеҳсолии коргоҳи Кабири Хуҷанд, ки ба намоиш гузошта шуда буд, шинос шуданд. коргоҳи мазкур дар шафати ҷамъияти Хуҷанд Агро ҷой гирифта, маҳсулоти гӯштиро дар 50 намуд аз қабили ҳасибҳои боғпазшуда, нимдудшуда, ҳасибчаҳо, гӯшти нимдудшуда истеҳсол менамояд. ҷамъият маҳсулоти гӯштиро бо номҳои тоҷикии Паҳлавон, Аъло таъм, Бомазза, Полвонча, Наврӯзӣ ва ғайра пешниҳоди бозори истеъмолӣ менамояд, ки дар байни мизоҷон талаботи зиёде дорад. корхона дар заминаи дастгириҳои давлатии соҳибкори ватанӣ ва истифода аз имтиёзҳои пешниҳодшуда با آموزش بازار داخلی از جانب صاحبکاران محلی ایوب عبداللهیف و ظفر مقصودجانov در همکاری با شرکت‌های با نفوذ اروپا و روسیه، استریا، اوکراین تأسیس شده است. در کارخانه 50 نفر با جای کاری دائمی تامین بوده معاش خوب میگیرند. گاه کارخانه‌های استحصال محصولات گوشتی از جمله